Дорогие друзья, мы сегодня собрались в Государственной комиссии по делимитации, демаркации государственных границ между Республикой Таджикистан и Кыргызской Республикой для того, чтобы решать все возникающие проблемы, споры, которые остались для наших народов, для наших государств от истории. У нас сегодня состоялся очень плодотворный разговор, инициированный главами наших государств. То, что произошла трагедия на приграничных районах, она никогда не должна повториться. Потому что на этом участке живут наши народы в долгий исторический период. Народы очень дружны, они особую какую-нибудь претензию между собой не имеют. Мы должны, политики, решать на правовых основ все вопросы и дать возможность нашим народам жить в традиционном мире и дружбе. Сегодня, когда мы обсудили вопрос, достигнуты принципиальные согласия на решение вопросов в интересах обеспечения мира и стабильности на кыргызской, таджикской земле. Я думаю, я убежден, что мы это делать можем, что мы будем в скорейшем времени решать все проблемы, и наши народы будут жить, как всегда, в дружбе, взаимопонимании, и будет обеспечена полная стабильность. Спасибо. Уважаемые журналисты, сегодня мы, уважаемым Самим Саттаровичем, в составе государственной делегации по делимитации и демаркации встретились в Баткене и приняли протокол, состоящий из 4 пунктов, которые в интересах двух стран. Да, сегодня наши народы, народ Кыргызстана и Таджикистана переживают очень трудные времена, кризисные времена. У нас произошла трагедия двух стран. И нам было очень тяжело в это время встречаться и провести работу. Но тем не менее, по поручению наших глав государств мы провели данное мероприятие, в результате чего приняли полное решение о полном прекращении всех стрел и отвести все войска и воинские формирования, находящиеся вблизи границы, на свои места дислокации, постоянные места дислокации. Кроме того, с сегодняшнего дня усилиями наших уважаемых соседей и нас, даст Бог, наступит полная тишина, мир и спокойствие в наших странах, особенно в приграничных районах. Поэтому мы очень надеемся, что те принятые решения, которые нами были отмечены в этом протоколе, будут выполняться. Спасибо. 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 шаби 29 апрели соли 2021 мулоқоти кории намояндагони ҷумҳурии тоҷикистон ва ҷумҳурии қирғизистон оид ба ҳалли низои мусаллаҳона дар минтақаҳои назди сарҳадии вилояти суғди ҷумҳурии тоҷикистон ва вилояти бодканди ҷумҳурии қирғизистон баргузор гардид. ҷонибҳо ба мувофиқа расиданд ки амалиёти ҳарбиро дар минтақаҳои назди сарҳадии суғд ва бодканд қатъ карда, нерӯҳо ва техникаи низомиро аз минтақаҳои назди марзӣ ба макони ҷойгиршавии доимии худ баргардонанд. инчунин раванди гуфтушунидро бо мақсади ба эътидол овардани вазъ дар минтақаҳои марзӣ идома диҳанд. бинобар ин қарор қабул гардид ки аз ҳисоби кормандони мақомоти дахлдори ҷонибҳо гурӯҳи корӣ ҷиҳати назорати иҷрои ҳосилшуда ва андешидани тадбирҳои фаврӣ барои паст кардани шиддати вазъ дар хатти марзи давлатӣ таъсис дода шавад. бинандагони гиромӣ, таваҷҷӯҳ намоед ба изҳороти вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии тоҷикистон. комиссияҳое ки бо ташаббуси ҳукуматҳои ҷумҳурии тоҷикистон ва ҷумҳурии қирғизистон оид ба ҳалли низои мусаллаҳонаи 29 апрели соли 2021 дар минтақаҳои назди сарҳадӣ рух дода таъсис ёфтаанд, сабабҳо ва оқибатҳои ҳодисаро муҳокима намуда ба мувофиқа расиданд ки даргириҳои мусаллаҳона қатъ карда шаванд.
ҳайати шахсӣ ва техникии ҳарбӣ ба минтақаҳои ҷойгиршавии доимӣ баргардонда шуда барои роҳ надодан ба ташаннужи вазъият чора андешанд. гурӯҳи кории муштараки тоҷикистону қирғизистон аз ҳисоби кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва мақомоти иҷроия барои татбиқи пурраи тадбирҳои пешбинишуда ва фароҳам овардани шароити мувофиқи мӯътадил баҳри раванди музокироти судманд барои ду халқ ва давлати дӯст ташкил карда шаванд. вобаста ба ин аз тамоми шаҳрвандони мамлакат эҳтиромона даъват ба амал оварда мешавад ки дар масъалаҳои марзӣ ба ҳар гуна хабарҳои беасосу иғвоангез бовар накарда ба иттилои расмии манбаъҳои боэътимоди мақомоти давлатӣ такя намоянд. ассалому алайкум ҳамватанони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. ҳар порчаи хоки ватани азизамон порае аз қалби мо ҳаст. ман ҳамчун як шаҳрванд, ҳамчун як хизматгори ана ҳамин ватан ҳамеша тингиву оромии ватани азизамонро мехоҳам. дирӯз чӣ гап буд ва имрӯз хушбахтона ҳама тингу ором хуб аст. ва ба он нафароне ки захм бардоштанд аз ҷониби худованд шифои комил дар моҳи шарифи рамазон хоҳонем, яъне ки барои ватани азизамон аз дунё гузаштанд, худованд раҳмату мағфиратшон кунад ва ба оилаашон сабри ҷамил хоҳонем. худованд ҳамеша аз ватани азизи моро тингу ором нигаҳ дорад. дар ин моҳи муборак ҳамеша дуогӯи якдигар бошем, ҳамеша ғамхори ватани миллат бошем, ҳамеша дар фикри ватани миллат бошем. барое ки ватан гуфтем ин модарро дар назар дорем, яъне ки модарро чӣ қадар дӯст медорем, бояд ватани азизамонро сидқан дӯст дорем. дар шабакаҳои иҷтимоӣ аллакай бисёриё дидан хушхабар, яъне ки ҳама тингу ором шуд. ин бегоҳ аллакай мисли дирӯза нест ва шукргузорӣ мекунем ва сипосгузорем аз он нафароне ки ҷони худро дар хатар гузоштанду ҳамаро тингу ором карданд. худованд ҳамеша ватани азизи мо тингу орому сабру хӯрам мешавад. ассалому алайкум падарон, модарон, бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. бо шумо ҳастам Али Акбар. дӯстони азиз, як хабари оҷил, яъне ки срочна барои тамоми муҳоҷироне ки дар Россия қарор доранд, барои нафароне ки дар Россия айни ҳол қарор доранд ва фаъолият мекунанд, ки кору фаъолияти худро пеш мебаранд. як чизро гуфтанӣ ҳастам ки ин хабар бисёр муҳим аст барои дигар падарон, модароне ки дар Россия ҳастанд. бохабар шуданашон ҳатман лайк ва падилитса дар имотон фаромӯш накунем. баъдан мешинем ба ҳазур тамошо мекунем. генерал лейтенант Валентина Казакова шаҳрвандони Тоҷикистон ки то 3 июн дар қайди муҳоҷирати Россия сабти ном намешаванд, ихроҷ хоҳанд шуд. яъне ки дӯстони азиз, ҳар яки шумо дар Москва қарор дорем то 3 июн ба қайд бояд худона дар Россия бигирен, ба мақомотҳо муроҷиат кунед. ҳозир бо пурратар мефаҳмонем. лайк ва падилитсаро фаромӯш накунед ки дигарон ҳам мисли шумо бохабар шаванд. сардори сарраёсати муҳоҷирати вазорати корҳои дохилии Федератсияи Россия генерал лейтенант Валентина Казакова имрӯз зимни нишасти матбуотӣ дар душанбе пас аз музокироти дирӯза ба ҳамтоёни тоҷикаш аз тариқи ВАО ба ҳамаи муҳоҷирони меҳнатӣ ва хешовандони онҳо дар Тоҷикистон муроҷиат ва хоҳиш кард ки бо истифодаи имконият мақоми ҳуқуқии худро танзим кунанд. ба шуъбаҳои дахлдор оид ба масъалаҳои муҳоҷират дар Россия муроҷиат ва дар қайди муҳоҷират худро сабти ном намоянд ва агар хоҳиш дошта бошанд, асноди иҷозатдиҳандаро барои ба расмият даровардани фаъолияти меҳнатӣ дарёфт намоянд. яъне дӯстони азиз, дар як музокирот, яъне ки дар як маҷлис нишаста буданд, гуфтанд ки дар инҷо бояд ҳар яки шумо сабти ном кунед дар Федератсияи Россия, вагарна шуморо ихроҷ мекунанд аз Россия, яъне ки депортон мекунанд аз Россия, берунтон мекунанд, то як муҳлати дигараш шумо наметавонед ба Россия равед.